салом алейкум дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар як адимо шумо бошад. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. Дӯстон, ин саханамон мегӯм, баъзе мазоқ мекунед. ин фразаи дӯстдоштаимон, яъне ки аз худо аз шумо розӣ бошад ки ҳама вақт дар бари мардуми ниёзманду муҳтоҷ ҳастед. ҳама вақт иншаалло ия мегӯм то дами мирзанман. дӯстони меҳрубон, қарор дорем дар проспект ҳиҷома, проспект тоҷикони ҳиҷома. масъалае ки гуфта будам, бародаро занг задан ки намешавад 2000 ту партоем ё 20000 ту партоем нӯи моро бинавис. яъне ки дӯстони азиз, дарав чӣ мешавад, ҳаму қиморо ҳамин ҳар чак мешавад. ба ҳамон хотир не ҳар як шахсияте мебиёй, инам хел фитабочка, аз фитабочка массаж, баъди массаж банка, баъди банка хунотуна мегирем, ана хушомадӣ мекунем, то мо метунем як пиёла чойту медиҳем. ба ҳамон хотир так мо боварӣ надоштем ин қадар бисёр мешавад дар муддати 3 рӯз. количествои одам хеле зиёд шуд. ба хотири худо аста бисёрш ба хотири ҳаҷ омаданд, бисёрш ба хотири ҳаҷ. дӯстони меҳрубон, ҷо кам монда барои ҳаҷ монда, барои ҳаҷ, яъне ки кадме биёед ина ҳамин хел ҳиҷоматро кунед, ҳамин хел массажро бигиред ва мақсад 2000 рубл месупоред иншаалло. як баъзе бародарои буданд шояд бибинанд мана, яъне ки гуфтан не мора ҳаҷ нанавис, ха қуръон шуд додем. касест ки гуфт мақсад накав оби замзам бо чӣ доди шуд? Оби замзам бивисан ё қуръон бивисан? яъне ки баъзе бародарои буданд ки гуфтан ин фамилияи моро нанавис, оби замзам қуръон, бачаҳо шояд бибинанд иншоалло, мегӯяд рост мегӯяд. ба ҳамон хотир касест ки миёяд иншоалло қуръон мегӯяд, қуръон падаркату метем, яъне баъди ҳиҷома. агар кадмед ки мақсад ҳаҷ бихоҳед, иншоалло номак додам дафтари ҳамхел нависан мегирам. сифрш намегӯм, сифр секретаи видео дароз нест, хоҳиш мекунам дастгирӣ. бачаҳо биёед ҳиҷомата гиред, хай чӣ мегӯянд, як бахта месани. худованд худаш боз мегӯм дӯстони азиз, ман 2000 ба тӯли як сол шид ҳиҷомаи тоҷикони ҳиҷома 2000 ҳамун 2000 истодагиай, яъне ки қимат нашидай. ман аз ҳисоби худам туҳ мехоҳам, аз ҳисоби корхонаи худам як кас ҳаҷ мекунам. ба ҳамон хотир касе омада истода номнавис, ному фамилия, рақами телефонша менависам. ҳамон рӯз худои бахт чӣ механдаву парвардигор чӣ мегӯянд, соҳиби хонаи худаш мекунад, дидори насиби ҷое ки муқаддас ҳастанд, масҷиди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, хонаи худо Маккаи мукаррама ва дидори қабристони саҳобаҳо ва ҷойҳои гашти саҳобаро иншаалло мебинем. худо нигаҳдор. ассалому алайкум. касе мана туғри фаҳмид, нафаҳмид, худо нигаҳдор.